امروز در بینای حکومت جمهوری تاجیکستان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон кадрҳоеро ки ба вазифаҳои роҳбарикунанда дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот таъин гардиданд ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон лоиқзода қаноатшо аз вазифаи раиси ноҳияи рашт озод гардида, муқими раҳимҷон набизода иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи рашт таъин гардид. طبق قرارهای حکومت جمهوری تاجیکستان رحمانزاده لالخان فتور با سبب به نفقه برآمدن از وظیفه دیرکتوری اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان آزاد گردیده سبزه علی نظیرزاده دیرکتوری اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و سعیدزاده باباجان عبدالقادر معاون یکم دیرکتوری اگنتی تامینات اموال مخصوصی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تعیین شدند. файзуллозода хуршед мирзо бо сабаби ба вазифаи директори генералии корхонаи воҳиди давлатии тоҷинвести кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ таъин гардидан аз вазифаи директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш озод шуда ба ҷои ӯ нориён парвиз исматулло директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш таъин карда шуд. ҳамчунин бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон назарзода нурулло ғаффор директори маркази ҳамоҳангсозии лоиҳаҳо оид ба таҷдид ва рушди иншооти инфрасохтори иҷтимоӣ таъин гардид. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон як қатор кадрҳои сатҳи роҳбарии дастгоҳи марказии прокуратураи генералӣ, прокуророни ноҳияҳои рӯшон ва мурғоби вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон, ноҳияҳои шаҳри нав, файзобод, нуробод, лахш, шаҳрҳои роғуну норак, хуҷанд, панҷакент, ноҳияҳои бобоҷон ғафуров ва шаҳристони вилояти суғд, ноҳияҳои ҷайҳуну абдураҳмони ҷомии вилояти хатлон аз ҳисоби кадрҳои ҷавону соҳибтаҷриба болаёқат ва поквиҷдони соҳа таъин гардиданд. сардорони шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳои вахшу шаҳритӯзи вилояти хатлон иваз гардида дар сохтори хадамоти шиносномадиҳӣ ва ба қайдгирии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон низ тағйироти кадрӣ ба амал омад. зимни суҳбат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо дар назардошти вазъи кунунии авзои ҷомеаи ҷаҳонӣ ва минтақа кадрҳои ба вазифаҳои пурмасъул таъин гардидаро ба хизмати содиқона бар нафъи давлату миллат ҳидоят карданд. тавре бояд заҳмату фаъолият намоем ки барои пурра решакан кардани ҳолатҳои ҷинояткорӣ дар самтҳои хариду фурӯши замин, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба сафи гурӯҳҳои террористиву ифротгаро натиҷаи дилхоҳ дода шумо дар ҷомеа намунаи ибрат бошед, таъкид намуданд сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон.